нахуст аъзои маҷлиси миллӣ қарорҳои дахлдорро оид ба тасдиқи тартиби кор, интихоби котибот ва рӯзномаи иҷлосия иборат аз 19 масъала қабул намуданд. зимни муҳокимаи масъалаҳои рӯзнома, раисони кумитаҳои маҷлиси миллӣ оид ба таъмини асосҳои конститутсионӣ, ҳуқуқу озодиҳои инсон, шаҳрванд ва қонуният, оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ, ҳифзи сиҳатӣ, илм, маориф, фарҳанг ва сиёсати ҷавонону занон, оид ба иқтисодиёт ва коммуникатсия ва оид ба ҳамоҳангсозии фаъолияти маҷлиси миллӣ бо маҷлиси намояндагон, ҳокимияти иҷроия, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, воситаҳои ахбори омма ва робитаҳои байнипарламентӣ хулосаҳои кумитаҳои соҳавиро нисбат ба қонунҳои баррасишаванда иброз доштанд. пас аз муҳокимаи ҳамаҷониба, аъзои маҷлиси миллӣ қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи захираи моддии давлатӣ ва дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ дар шакли мукаммал, қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, инчунин қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйир ба кодекси мадании ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи ворид намудани илова ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбиро ҷонибдорӣ намуданд. инчунин оид ба ворид намудани илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи рӯзҳои ид, оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи суғуртаи тиббӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фарматсевтӣ, дар бораи ворид намудани тағйиру илова ба кодекси андози ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатии шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҷамъиятҳои саҳомӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ, оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ ва оид ба ворид намудани тағйир ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии саноатии объектҳои истеҳсолии хатарнок ҷонибдорӣ карда шуданд. дар идомаи иҷлосия аъзои маҷлиси миллӣ пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистонро дар бораи интихоби машваратчиёни халқии коллегияи ҳарбии суди олии ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2025-2030 баррасӣ карда қарори дахлдор қабул намуданд. сипас бо пешниҳоди раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ қарорҳои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон оид ба интихоби намояндаи маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон ва тасдиқи нақшаи амали маҷлиси миллӣ барои солҳои 2025-2030 дар партави муроҷиат ва роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар иҷлосаи якуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум қабул гардиданд. пас аз баррасии масъалаҳои рӯзнома, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо таваҷҷӯҳ ба дастуру роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон зимни пешниҳоди паёми навбатӣ ва суханронӣ дар иҷлосияи якуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум оид ба дурнамои рушди низоми қонунгузории мамлакат андешаҳои худро баён намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ бо таъкиди зарурати ба талаботи замони муосир мутобиқ ва ҳамқадам намудани қонунгузории мамлакат, фароҳам овардани заминаҳои мусоиди ҳуқуқӣ барои рушди босуръати мамлакат ва таъмини шароити арзандаи зиндагии мардум, таҳкими рақобатнокии иқтисоди миллӣ ва расидан ба ҳадафҳои стратегӣ дастур доданд, ки аз ҳисоби аъзои маҷлиси миллӣ, вакилони маҷлиси намояндагон, вазорату идораҳои марбута ва коршиносони соҳа гурӯҳи корӣ таъсис дода шавад. вобаста ба рушди босуръати муносибатҳои ҷамъиятӣ ва равандҳои муосири ҷаҳонӣ, пешниҳоди роҳҳои такмили низоми ҳуқуқии мамлакат ҳамчун яке аз вазифаҳои асосии гурӯҳи корӣ муайян карда шуд.
дастур дода шуд ки гурӯҳи корӣ бо назардошти ба вуҷуд омадани падидаҳои нав дар муносибатҳои ҷамъиятӣ бахусус ташаккули зеҳни сунъӣ, инноватсия ва технологияи рақамӣ, омӯзиши васеъи қонунгузории мамлакат ва таҷрибаи қонунгузории давлатҳои пешрафтаро ба роҳ монда, барои фароҳам овардани фазои мӯътадили ҳуқуқӣ ки ба рушди соҳибкорӣ ва сармоягузорӣ мусоидат менамояд, ба Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таклифҳои мушаххас пешниҳод намояд. бо ҳамин иҷлосияи дуюми Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум ба кори худ хотима бахшид.